ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумота дар WhatsApp, имо экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, Кулоб, шаҳри Бохтар, ноҳияи Ваш, ноҳияи Рӯдаки, территорияи Ҳисор ва территорияи Турсунзода азиз ва дигар тарафҳо аст. ва инчунин заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе аст. чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардед аз Душанбе замин, яъне ки замин ҳаст. ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар аст ду хонага ва аз шаҳри Душанбе, территорияи Ваҳдат ва Турсунзода. обшим аз ҳар куҷо хона, замин ва квартира бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 117 сомону 50 дирам, камтар курс бо формат 117 сомону 50 дирам. мо бошад навори имзара сар мекунем. дӯстони азиз, то охираш тамошо кунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, деҳаи Файзба. ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Файзба гуфтага аст. ай пеши фаъолияти Ленинград мегӯяд 3-4 километр мегӯяд то хонара. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 6 дар хона кардагад. дӯстон азиз, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни аст ва шароитош мега беҳтарина об аст. инчунин документош мега 100%. дӯстон азиз, хоб боз такрор мекунем. павороти Ленинград, аз павороти Ленинград мега то хонара 3-4 километр мега деҳаи Файзоба. хеле маълумот наистиян. нархи хона мегӯяд 420 000 сомон аст. боз мегӯяд муомилаи хуб мега дорад. 420 савдо ва муомилаи хуб мегӯяд дар назди хона. дӯстон назди рақамҳои тисел ва рақамҳои WhatsApp шуда кадоми шумо аз ноҳияи Рӯдакиян территория гуфтем лозим бошад, аз срочна бо занг занем маълумоти пурраша аз соҳибашон гирин. агар шумо дар ягон хона, замин, квартира боша барои фурӯхтан реклама кардан, маълумот рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, посёлкаи Навда. шаҳри Ваҳдат, деҳаи мақсад ки Чаманзор, посёлкаи Нав. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона кардагад, ки баъзе хонаҳош тавр аст, баъзеш не. дӯстони азиз, об свет таъмин аст, гирди хона маҳкам дӯстон, баъзе хонаҳош тавра ва 44 та дига мега дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстон, гирди хона маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дигар чизо. хона мега дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила ва савдои хубам мега дорад. хоб, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, посёлкаи Навда. хоб, ин суратҳои хона, рақамҳои соҳибшуд, рақамҳои WhatsApp шуд. ягон саволто боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидим хона фаҳмидан, шумо занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. ва кадоме ки хонахара, заминхара, квартирахара, кадоми мисол дар ҳаминҷа агар маъқул шуд дар ҳамин видео мо наёфт, дар комментария мо нависед, мо дар видео оянда ёфтем, агар аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ба хотири мо я лайкира занед, фаромӯш накунед. дӯстон азиз, ва агар имконият бошад, силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok, Facebook, дигар чизо силкаша падилчаш кунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чорбоғ, посёлкаи пеши идораи ҷамоат. дӯстони азиз, яъне ки пеши хона интернати Чорбоғ мешавад. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона кардагад. дӯстони азиз, пеши хона карди маршрути 34 ва 12 мегӯяд мегузорад. хонаҳо ремонт кардагӣ, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз дорад. ҳавзи 10 куба мегӯяд, 10 куба об дорад. хоб, мактаб пешиш даст, садик пешиш даст. дӯстони азиз, мағозаҳо ва пеши хона интернат. дӯстони азиз, хона интернати Чорбоғ. дарахтони мевадиҳанда дорад. инчунин гирди хона маҳкам, пеши хона асфалт. нархаш мегӯяд 380 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила савдои хуб мешавад. 380 та савдо муомилаш мегӯяд дар назди хона. шаҳри Душанбе, ноҳияи Чорбоғ. хоб, ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, марҳамат, дӯстон азиз, занг занед, маълумоти пурраша гирен. ва кадоме ки ягон техникаи фурӯшӣ дорад, ягон асбоб, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат, рақами барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. чизе ки дорем дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад, реклама мекунем. ва дӯстон азиз, агар шумо ки хонахар бошед, дар комментария мо нависед, аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем.
мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Мошинбозорда. Хонаи заминӣ 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кадагаки гирдибанаш маҳкама хонаи тавре рӯи ҳавлии стяжка. Хоб нархи хона мегӯяд 290 000 сомонӣ аст мега соҳибшон боз мегӯяд муомила мекунед срочнае. خب دوستان عزیز رقمو میگه کم کار میکنه پرامو میگه در واتساپ نویسه میگه با خوب تره که رقموی واتساپ شو 00 واتساپ کار میکنه نش رقموی دستی شونه کدوم شما که میخرین زنگ زنید سوالتون با اسایباش پرسین شاید دوشنبه طرفی ماشین بزرگه زمینش 3 دقیقه 4 دقیقه خونه داره خیلی خونه بروش مقصدی خیلی منصب دوره یگون سوالو ایلاگی باشه یگون معلوماتو ایلاگی باشه مرا زنگ زنید معلومات چگیرین و тамошобинони азиз аз шумо ман хоҳиш мекунам ки ҳамин лайкотона фаромӯш накунед гузорен ва кадом то ки хонахар заминахар квартирахар бошен дар комментария мо нависед танҳо мо дар видеои оянда видео када пешкаштон мекунем хонаҳои гуфтагии шуморо ягота шумо агар хонаи фурӯшта бошед дар ватсап мо рӯйкунед реклама мемонем мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Синно гипразе пеши мактаби 91. Як хонага квартира ҳастае ки дар 11 мошина қарор дорад 24 квадрати метр лифтам дорад суни азиз. Лифт кор мекунад, лифт кор мекунад. Шаҳри Душанбе ноҳияи Синно гипразе пеши мактаби 91. Як хонага дар 11 мошина 24 квадрата яъне ки хамайдай неки нархш арзандай об свет мегад дорад суни бе камбудия ва лифт шам мегад бе камбудия кор мекунад. Нархи квартира 230 000 сомонӣ аст боз қатиқчон муомила мекунед квартира ремонт дорад такжда ҷои мақсад ки ҳама чи мағоза аптека ҳама чизи лозимӣ ҳастай обшим рай дур намерем 230 000 сомон аст муомила савдош мегад дар назди хона. хоб прамои рақамои мегафони соҳибшона кадомиш бода ки дар ко боша ахираш 20 занг зани маълумоти пурраша гирен ва ягон одам ягон хона замин квартира боша барои фурӯхтан мараҳо рӯйкани реклама мемонем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон бояд тайягай бо нархи арзон срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон. Духонага квартираи дӯстон дар якум мошина қарор дорад 45 квадрати метре. Боб свет таъмин аст ремонт кардагад сунази хона барои зиндагӣ омода нархи квартира 280 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. Шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ дар поёни Корвон 280 та нархи арзон бо рақамошон аст ва вилот кадомиш буда ки маъқул аст метавонед занг занед маълумотҳои 100% пурраша гиред дигар соҳибуш маълумотшон нагуфта фақат мегӯяд срочнаи фурӯшиае духонагае 45 квадрат мараматшон азиз занг занед. ва дӯстон аз боз такрор мекунем ки агар шахсоне ки мисол квартира мехаранд хона мехаранд ё ки замин мехаранд агар ки дар ҳамин навори мо маъқулитона наёфтед маъқул набошад мо дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст мо дар видеои оянда албатта аз фурӯшондаҳо интихоб карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар шаҳри Қурғонтепа дар 14 микрорайонда. Духонага квартира ҳастае дӯстон ки дар якум мошина қарор дорад доми 7 ошона ҳастае ки 36 квадрати метре. шаҳри Бохтар дӯстон азиз дар 14 микрорайонае пеши масҷиди ҷумъахонида пеши мактаби Русо Садиқ пешиштай обшин доми 7 ошона буда дар якумаш қарор дорад 36 квадрата ҳамин хел маълумота соҳибаш навистем ремонтош супер люкс ремонт кадаги аст дӯстони азиз. хоб ремонтош 100% об свет ҳам дорад дастросшон мегад фурӯхта мешавад бо нархи 248 000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи хуби хуб мегад дорад то қад суми холия дӯстони азиз. хоб ина рақамо мегафони соҳибшона ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ хонага оидаи квартира фаҳмида метавонед ки занг занед маълумот чагирен срочна бо арзон мешавад. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад срочна қарор дорад дар шаҳри Турсунзода 4 микрорайонда бинои ду ада. Духонага квартира дӯстон ки дар 8 мошина қарор дорад 60 квадрати метре. Лифташ мегад то 7 мошинара мегад кор мекунад об свет мегад дорад бо чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. Духонага 8 мошина 60 квадрат то 7 лифташ кор мекунад. ремонтошон дӯстон азиз хуб аст хона мегад дастросшона фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. ҳамин обуш мегад мақсад ки обуш доимӣ мегад дорад ҳамин хел соҳибаш маълумотша наистиям. дӯстон азиз бо мақсад ки бо ҳама чизи чораш мегад мақсад фурӯхта мешавад хайр ҳамин хел савол маълумотҳо рақамҳои соҳибшон аст мегафон ягон савол иловагӣ бошад маҳрамат занг занед ва кадоми да ягон чизе ки фурӯшӣ боша барои реклама кардан маҳрамат дар рақамҳои 885 1225 ватсап имодро рӯйкан реклама мемонем. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ.
замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб таи ҷар пеши Чашмбулала. Ами хеле навистиян шаҳри Кӯлоб таи ҷар пеши Чашмбулала. 3 сотиқ замин дорад дӯстон наздики гирдиванаш маҳкамай камтар времика кардагӣ ҳастад. Замини ҳамвора хоб нархаш мегӯяд 60,000 сомонӣ ҳастад. боз мегӯяд муомила мекунем. ҷои хуба мегӯяд, ҷои соза, маҳаллаи сари роҳа мегӯяд. нархи ҳамин замин бо ҳамин временкаш гирдиванаш маҳкам нарх 60 савдо мегӯяд дорад. бо метавонед ки маълумотҳои аниқтар ва дақиқтарша аз ҳамин рақамҳои ваҳидони соҳибшон гирем. срочна мегӯяд, бо нашуд шумош мегӯяд арзон муомила мекунем. марамат. ва боз мегӯем ки кадомед агар аз ҳамин видеои мо ягон замин маъқул нашуда бошад ки хонаи даркоритон агар наёфта бошед ё квартира даркоритона дар комментари мо нависед. мо албатта ки аз замин фурӯшандаҳо бисёр ҷудо карда пешкашон мекунем. шумо фақат нависед ки аз куҷо чанд сомона лозим астаем ёфтем, албатта видео карда пешкаши шумо мегардонем. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Ваш, Гули Сурхда. наздики даврӯзаи Вахш да мегӯяд дӯстони азиз, лаби роҳ да мегӯяд, аз раи калон мегӯяд 50 метр мегӯяд дурунтар. хоб территорияи ноҳияи Вахш дохил мешавад. Гули Сурхда даромадгоҳи даврӯзаи Вахш да. заминшо қариб ки 4 сотиқа, яъне ки 3,8 сотиқ замин астай. хоб ин замин ҳавлигишонай гирдиванаш маҳкам аст. камтар намедон оғула чизи ду қатиш дорад. нархаш мегӯяд 80,000 сомонӣ аст. мегӯяд соҳибаш мегӯяд бо муомилаи хуб мекунем. таи 4 сотиқ замин аст дӯстони азиз. обсвет ҳастай. хоб замини ҳамвор, мақсад ҷои ободӣ. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшонай. кадоми шумо дар ки маъқул аст, ягон саволу иловагӣ дорем мегӯяд соҳибаш, занг зана ҳамаша фаҳмода метиҳем ва арзона мекунем. то қа сумми холия мегӯяд, алиш намешавад, метавонен занг занем. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астед дӯстон, ки аз территорияи Душанбе чихеле ки дар комментари шумо хоҳиш кардем. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансор, Каратогинск дӯстони азиз, сеюм кӯча. об свет мегӯяд, позитсияни дорад. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки якта времика кардагӣ аст ки боз камтар дигар сементблок ва дигар чизҳои маҳсулотҳои сохтмониям дорад. гирдиванашда одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз. инчунин мегӯяд об свет мегӯяд ҳастай, позитсияне. документош мегӯяд 100%. об 3 сотиқ замин астай, як дар хона, об свет, гирдаш маҳкам. нархи ҳамин ҳамаш хати времикаш 115,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мекунем. 115,000 муомила мекунем. ноҳияи Шомансор, кӯчаи Каратогинский, сеюм кӯча. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо дар ки маъқул астед, марамат занг занед, маълумотҳои пурраша гирен. кадоми дар хона, замин, квартира чизе ки дар кор бошад нависа, мо пешкашон мекунем. ва кадоме ки навборд агар хонаи фурӯшӣ, замин, мошин, ягон техника барои реклама кардан бошад, марамат дар рақамҳои 885 12 20 раёя кунед, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.